ассалому алайкум янагони ҳамешагии телевизиони варзиш. барномаи фат аст ки чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат манзури шумо мегардад ва дар барномаи имрӯза мо таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи бозиҳои даври ҳаштуми лигаи якум. исфара дар қатори дастаҳои пешсафи лигаи якум қарор дорад. қабл аз бозиҳои даври ҳаштум шумораи имтиёзҳои исфара бо эсхата баробар буд, аммо бо сабаби беҳтар будани таносуби тӯбҳо эсхата дар зинаи сеюм қарор дошт ва исфара бошад дар мавқеи чаҳорум. исфара дар ин давр тавонист ки сароикамаро бо голҳои задаи исломҷон содиқов ва абдурашид мирхолиқов бо ҳисоби 2-0 ноком кунад. панҷшери ҷалолиддини балхӣ пас аз мағлуб намудани ду пешсафони ҷадвал Равшан Никулов ва Эсхатаи Хуҷанд ин дафъа дастаи зинаи сеюми ҷадвал Моҳири Ёвонро мағлуб кард. мавриди қайд аст ки дар ин мавсим панҷшер ягона дастае гардид ки ба дастаҳои пештоз ягон имтиёз надод ва пас аз оғози бебарори мавсим тадриҷан ба сегонаи беҳтаринҳо наздик мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ба шарҳи бозии панҷшер ва Моҳир. дар идомаи рақобатҳои даври ҳаштуми лигаи якуми футболи кишвар дастаи панҷшери ҷалолиддини балхӣ дар майдони худ дастаи Моҳири Ёвонро қабул кард. ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст, бозӣ байни ин ду даста ки дар қисми болои ҷадвали мусобиқа қарор доштаанд мебоист аз ибтидо бисёр ҷолибу дидани сурат гирад. панҷшер ба он хотир ки дар даврҳои қаблӣ аз ҷумла дастаи пешсафи лигаи мазкур Равшан Никуловро шикаст дода буд ва ин хотир таваҷҷӯҳ ба ин бозӣ хело ҳам зиёд буд. умуман дастаи мазкур яке аз бошгоҳҳое аст ки дар баробари дастаҳои қисми болои ҷадвали мусобиқа доимо бозиҳои бисёр ҷолибу дидани нишон медиҳад ва ин дафъа ҳам онҳо истисно набуд. дар ҷараёни бозӣ бар муқобили ҳарифи худ тавонистанд ба дарвозаи онҳо 3 гол ворид кунанд. чӣ тавре ки мебинед голи аввал аллакай дар ҷараёни дақиқаи 13-уми бозӣ зада шуд аз ҷониби Насим Амадқулов, баъдан Хайриддин Турахонов дар дақиқаи 20 бо ин зарбаи бисёр ҳадафмандонаи худ голи дуюми ҳамдастаҳояшро ба ҳадаф мерасонад ва футболбозони дастаи панҷшер бо ин гӯем қонеъ нашуданд дар қисми якум ва тавонистанд ҳисобро 3-0 ҳам кунанд. умуман дар 40 дақиқаи аввали бозӣ ташаббуси майдондори пурра дар ихтиёри дастаи мизбон буд. ҳамин буд ки онҳо тавонистанд бо бартарии 3 тӯб дар баробари ҳарифи худ зафар ёбанд. умуман агар ба ҷараёни бозиҳое ки доир карда истодааст дастаи мазкур таваҷҷӯҳ кунем, пас мебинем шогирдони Мурод Саломов дар мусобиқа яке аз дастаҳои бисёр намунавӣ ба ҳисоб мераванд, ба он хотир ки ҳаракат мекунанд, албатта аз ибтидо то ба охир доимо ба ҳуҷум афзалият диҳанд ва вазъиятҳои зиёди хавфнокам бо иштироки онҳо дар ҳар кадом аз бозиҳои иштирок мекардаашон дида мешавад. голи сеюми футболбозони панҷшер аз сӯи Маҳмуд Ғаюров зада шуд ва ҳисоб дар ҷараёни ин бозӣ 3-0 буд. дар қисми якум, баъдан дар қисми дуюм ҳарчанд футболбозони ҳар даста кӯшиш карданд, вале ҳисобро тағйир дода натавонистанд. Моҳир ки дар даври гузашта дар як бозии бисёр драматикӣ дар баробари Исфара 4-3 ғалаба карда буду ба зинаи дуюми ҷадвали мусобиқа баромад. баъд аз бохт дар даври мазкур аз ҳарифи худ панҷшер ҳанӯзам дар зинаи албатта болои ҷадвали мусобиқа боқӣ монд, вале маълум мешавад ки акнун шумораи имтиёзҳои онҳо бо панҷшер баробар аст ва аз рӯи нишондодҳои иловагии футболбозони ҷалолиддини балхӣ дар баробари ҳарифи худ аз Ёвон бартариро соҳибанд дар ҷадвали мусобиқа. Эсхата ва Исфара ду дастаи вилояти Суғд бошад аз фурсат истифода карда тавонистанд пирӯзиҳои навбатии худро ба даст оранд ва ба ҷойҳои дуюму сеюм бароянд. хуб дар ҷараёни ин бозӣ дар қисми дуюм боз чандин вазъиятҳои хавфноки дигар ба вуқӯъ пайваст, боз ҳам бо иштироки бевоситаи футболбозони дастаи панҷшер. ҳамон тавре ки инҷо мо шумо дида истодаем, Хайриддин Турахонов зарба зад ва зарбаи задаи ӯ ба тири дарвозаи дастаи Моҳир расид. Моҳир дар қисми дуюм 1-2 маротиба кӯшиш кард то голи шармшиканро ба ҳадаф расонад. зарбаҳо берун аз ҷаримагоҳ аз сӯи футболбозони ин даста ба чашм расид, вале онҳо бенатиҷа буданд ва баъд аз он ки панҷшер каме албатта бартарии худро эҳсос кард, кӯшиш кард ба ҳариф имкон диҳад то онҳо низ иштироки худро дар бозӣ гӯем бо ҳуҷумҳояшон собит кунанд. ин буд ки чанд имконияти хуб барои онҳо ба вуқӯъ пайваст, вале мебинем аз фурсатҳои доштаашон футболбозони Моҳир истифода карда наметавонанд.
ҳамин тавр пирӯзии калони дастаи панчер дар ин дидор имкон дод ки онҳо дар ҷадвали мусобиқа ба зинаи чорум бароянд. Акнун интизор меравад ки панчер дар даврҳои баъдӣ ҳам чунин бозиҳои бомуваффақи худро идома дода кӯшиш мекунад таҳқиқкунандаи асосии дастаи пешсафи ҷадвали мусобиқа шавад. Ба он хотир ки ҳайати даста мукаммалтар аст ва таҷрибаи бозӣ дар лигаи олиро ҳам баъзе аз футболбозони ин даста доранд. Бубинед чӣ гуна гузариши олӣ буд аз сӯи футболбозони дастаи мазкур баъд аз он ки дарвозабон тӯбро аз дасташ раҳо кард. Нуруф Суҳроб футболбозони дастаи панчер имконият доштанд голи чорумро ҳам ба ҳадаф расонанд, вале дарвозабон иштибоҳи худро баъдан ҷуброн кард ва тавонист ин ҳолати хавфноки ба вуҷуд омадаро бартараф кунад. моҳир дар анҷоми ин рақобат боз ба ҳуҷум гузашт ва имконияти дигар барои онҳо ба вуқӯъ мепайвандад, вале капитани дастаи рақиб Шавкат Холназаров ин вазъиятро бартараф кард. Бо ҳамин панчер дар майдони худ 3-0 дар баробари моҳир зафар ёфт. бозӣ бисёр бозии ҷолиб буд. Дастаи панчер баъди бохт бар дастаи Равшан ташнаи ғалаба буд ва он чизе ки мо нақша доштем албатта иҷро расид. қисми аввал нисбат ба қисми дуюм беҳтар буд ва мо ҳамаи аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи бозингарро ба ғалабаи беҳад ҳам муҳим табрик менамоям. Он бозингарое ки иваз карда шуданд, он аз ҷиҳати тайёришон ба камтар саломатишон хубтар набуд, ба ҳамон хотир мо онро иваз кардем ва он бозингарое ки ба ҷои онҳо омаданд, бозингарои таҷрибашон камтар ам бошад, боварӣ дорем ки бозии оянда ислоҳ хуб мешавад. бозии оянда ва нақшаҳо бозии оянда албатта дастаи сарои камар мо дар сафар бозӣ дорем ва тамоми қувва ва маҳорати ба он равона мекунем ки албатта ғалаба ба даст дорем. мо аз бозии имрӯза умед доштем ки ягон хол ба даст биёрем, лекин хол ба даст оварда натонистем. ҳамеро гуфтаниям ки дар рафти бозӣ мо чанд бозинганро иваз намудем. мо бозингарое ки мо иваз намудем аз ӯҳдаи вазифаи худашон нав баромаданд. ҳар ки дар бозиҳои пеш истода рӯзи 14 бо дастаи эсхати хуҷанд буд тайёрии хубтар мебинем. дар оянда бод ҳама ир ба мо як дарс шуд. ҳосилоти ноҳияи Фархор қабл аз оғози ин давр дар миёнаи ҷадвал қарор дошт. Ин дастаро аз Равшани Кулоб 7 имтиёз ҷудо мекард. ҳосилот дар сурати ғалаба кардан метавонист ки ба пешсафони ҷадвал наздик шавад, аммо бозингарони ин даста чунин имкониятро аз даст доданд. Рақиби ҳосилот дар даври ҳаштум Равшани Кулоб буд ва шогирдони Ғайраталӣ Мираҳмадов тавонистанд ки ғалабаи ҳафтуми худро ба даст оваранд. дар даври ҳаштуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум яке аз бозиҳои ҷолибтарин ва яке аз бозиҳои диданитарин маҳз рақобати дастаҳои Ҳосилот ва Равшани Кулоб ба ҳисоб мерафт. қабл аз оғози ин рақобати ҷолиб ба беҳтаринҳои моҳи июл ҷоизаҳои махсус ва мукофотпулӣ супорида шуд. Беҳтарин мураббии моҳи июл дар Лигаи Якуми мамлакат сармураббии дастаи Равшани Кулоб Ғайраталӣ Мираҳмадов дониста шуд ки зери роҳбарии ин коршинос даста дар 7 давр 6 маротиба пирӯзӣ ба даст овард ва ҳамагӣ 1 маротиба бохт кард. Беҳтарин футболбоз бошад ҳамчунон намояндаи Равшани Кулоб гардид Амирҷони Фаррухзод ки ин футболбоз ҳам дар 7 давр аз худ маҳорати воло нишон дод. Ин бозингар дар мавсими гузашта миёни ҷавонон ҳунарнамоӣ мекард ва дар ҳамон мавсими 2019 низ дар чемпионати Тоҷикистон миёни ҳаятҳои ҷавонони дастаҳои Лигаи олии мамлакат беҳтарин футболбоз дониста шуд ва дар аввалин мавсими худ Амирҷони Фаррухзод дар сатҳи баланди футболӣ аллакай як таҷрибаи муайянро ҳам касб кардааст ва футболи сатҳи баландро ҳам нишон медиҳад. оғози рақобатро хубтар футболбозони Ҳосилот оғоз карданд, аммо дар дақиқаи ҳафтум футболбозони ин даста ба як иштибоҳ дар маркази майдон роҳ доданд ки пас аз тӯбрабоии футболбозони Равшани Кулоб тавонистанд ки ба аксулҳамла гузаранд ва пас аз баромадан 1-1 бо дарвозабони Ҳосилот Далер Чолов дар дақиқаи ҳафтум голи аввали ин дидорро ба сабар расонид ва иштибоҳи хатти муҳофизаи Ҳосилот хуб эҳсос мешавад, зеро ки ду муҳофизатгарони марказӣ мавқеи дуруст ишғол накарданд ва аз ҳамин сабаб ҳам Далер Чолов фурсати хуби голзаниро пайдо кард. Дар идомаи рақобат боз ҳам футболбозони Равшан кӯшиш мекарданд ки бартарии худро бештар кунанд. Аз канори чап як партофти навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ ва як нуқтаи дигар хеле муҳим аст ки дар дастаи Ҳосилот ду футболбоз бениҳоят фаъол буданд дар хатти ҳуҷум ва онҳо имкониятҳои голзанӣ бештарро доштанд. Ин рақами 9 Эмомалӣ Алиҷон аст ва рақами 10 Тағоизода Тоирҷон. пас аз оне ки ба дарвозаи худ гол саварданд футболбозони Ҳосилот бештар ба ҳуҷум мегузаштанд ва ҳамон футболбозеро ки мо қабл қайд кардем Эмомалӣ Алиҷон аз канори рости майдон дарвозабонро фиреб медиҳад ва капитани
дастаи равшан рустам ризоев яъне дарвозабони даста аз мавқеи худ баромад ва дарвоза холӣ монд, аммо аз ин фурсат ҳам хуб истифода набурданд футболбозони мизбон. исроил солеҳов натавонист ки ба дарвозаи холӣ қариб ки тӯбро равон сӯзад. дар даври гузашта дастаи равшани кулоб пирӯзӣ яке аз ғалабаҳои муҳимтарини худро дар ин мавсим тавонист ки ба қайд бигирад. таъқибкунандаи асосии худ бошгоҳи эсхатаро мағлуб намуд ин даста бо ҳисоби 3-0 ва дар ҳамон дидор ду пеналти ҷониби дарвозаи эсхата таъин гардида буд ки онҳоро далер шомуродов ҳарду маротиба ба самара расонид ва як голи дигарро саидамири саид аҳмад тавонист ки марбути номи худ созад. голи дуюми ин рақобат дар дақиқаи 41 ба қайд гирифта шуд. ҳасан рустамов муҳофизатгари таҷрибадори ин даста тавонист ки пас аз вазъияти маъмулӣ ва пас аз иштибоҳи пайдарҳами муҳофизатгарони ҳосилот тӯбро ба дарвозаи ҳосилот ворид созад ва ҳисоб 2-0 гардид ва чунон ба чашм мерасид ки бо ҳисоби 2-0 дастаҳо ба танаффус мебароянд, аммо ин хотимаи кор набуд, зеро ки як дақиқа мондан то ба хотимаи қисмати аввал футболбозони равшани кулоб як голи дигарро ба самара расониданд ва он ҳам бошад муаллифи голи якум далер чолов дар дақиқаи 44 ҳисобро 0-3 кард. ҳисоби 0-3 дар бозии гузаштаи равшани кулоб ҳам ба қайд гирифта шуда буд, аммо маълум буд ки ҳосилот ки дар ибтидои рақобат маҳорати воло нишон медод, аммо каме кораш омад намекард дар хати ҳуҷум 100% дар қисмати дуюм бозии хубтарро нишон хоҳад дод. мо акнун наврҳои қисмати дуюми ин рақобатро чанд лаҳза пас хоҳем дид ки дар он албатта футболбозони ҳосилот хубтар ҳунарнамоӣ карданд, аммо чун равшан аллакай 3 гол ба самара расонида буд, дигар ниёз ба хати ҳуҷум гузаштан надоштанд ва умуман бештар майл ба хати муҳофиза мекарданд, яъне ки пас аз ақибнишинӣ кардан ва истодагарӣ кардан онҳо ба аксул ҳамлаҳо гузаштанд, талош мекарданд ки дар ҳамон фурсатҳои ба миён омада голи навбатии худро ба самара расонанд. дар азолаи гузаришҳои байни мавсимӣ дастаи равшани кулоб ҳайати худро мукаммал кард. собиқ футболбози даста ба ҳайати бошгоҳ баргашт. наврӯз рустамов ки солҳои пеш дар равшани кулоб ҳунарнамоӣ мекард, аммо дар марҳилаи аввали чемпионати имсола дар дастаи файзканди ноҳияи восеъ ҳунарнамоӣ карда буд. акнун бошад ба ҳайати дастаи равшани кулоб баргашт ки дар ин дидор аз оғози рақобат ба майдон ворид гардид. аслан равшан айни замон пешсафи ҷадвал аст. дар зинаи аввал қарор дошт пас аз баргузор кардани 7 давр ва даста ҳамагӣ як маротиба мағлуб гардид. он ҳам бошад ба таври ҳангомавӣ бошгоҳи панҷшер тавонист ки ин дастаро шикаст бидиҳад. пас аз баргузор кардани 7 давр дастаи ҳосилот бошад дар зинаи ҳафтум қарор дошт бо касби 10 имтиёз. имтиёзҳои баробар бо хулбуки восе дошт ин бошгоҳ ва ҳамагӣ як имтиёз камтар аз дастаҳои сарои камар ва панҷшер дошт ин бошгоҳ. дар қисми дуюм ҳам футболбозони ин даста нишон доданд ки иқтидори хати ҳуҷуми даста хело баланд аст ва талошҳои пайвастаи эмомалӣ алиҷон ба он оварда расониданд ки чанд маротиба ҳамдастагони ӯ имконияти хуби голзаниро пайдо кунанд, хусусан дар ин миён шумораи 10 тоирҷон тағоизода буд, аммо дарвозабони равшани кулоб дар ин дидор аз худ маҳорати бениҳоят волоро нишон дод. рустам ризоев футболбози таҷрибадор ки солҳои дароз аст ки дар дастаи равшани кулоб ҳунарнамоӣ мекунад, имрӯз нагузошт ки дарвозаи ӯ рах набигардад то ба дақиқаҳои охирини майдондорӣ. амирҷони фаррухзод пайвастшавии навбатию тариқи канори рости майдон. ин футболбози ҷавони болаи оқат дар канори рост бо истифода аз суръати баланди худ ва техникаи волояш чанд маротиба муҳофизатгарони рақибро фиреб дода партофтҳои муҷалло ҳам анҷом медод. дар хати ҳуҷуми равшан ҳам воқеан чанд маротиба камбудиҳо дида мешуданд ки ба таври самаранок наметавонистанд ки фурсатҳои хуби голзании худро истифода баранд. имконияти навбатӣ барои эмомалӣ алиҷон, зарбаи навбатӣ ва боз рустам ризоев дарвозабони равшан ин зарбаро бармегардонад. дар даври гузашта худи ҳосилот натавонист ки пирӯзӣ ба даст биёрад бо ҳисоби 1-1 дидори худро бо равшани зафаробод ба анҷом расонид ва ягона голи ҳамон дидорро тоирҷон тағоизода тавонист ки марбути номи худ созад. дар ин бозӣ низ имкониятҳои хуби голзанӣ бениҳоят зиёд буданд барои ин футболбоз. наврӯз рустамов дар дохили ҷаримагоҳ партофт анҷом медиҳад ва 1-1 пас аз мондан бо дарвозабон футболбози равшани кулоб умедҷон бадалов тавонист ки голи чаҳоруми дастаи худро ба самар бирасонад дар дақиқаи 68 майдондорӣ ва ин аллакай ба тору мор наздик буд. воқеан ҳисоби 4-0 рафти бозиро ифода намекунад ва умуман воқеиятро ҳам инъикос наменамояд, зеро ки ҳосилот бозии арзанда нишон дода буд ва ҳатто арзанда ҳам буд ки як голро ҳам ба самар расонад ва билохира ин корро анҷом дода тавонистанд, аммо ин кор дар қисмати ҷанбастии рақобат иттифоқ афтод. кори
эмомалӣ алиҷон дар ин рақобат умуман омад намекард. Пас аз дриблинги олӣ ва гузариши пайваста ин футболбоз наметавонист ки голро ба сама расонад ва билохира футболбози дигар тавонист ки ягона голи тасаллубахшро марбути номи худ созад. Шерзода Муҳаммад дар дақиқаи 87 майдондорӣ пас аз партофт аз канори рости майдон тавонист ки ягона голи дастаи худро ба сама расонад. Дар ин рақобат муҳофизатгари Равшани Кулоб Довуд Розиқов ба рақиб имкон дод ки ҷониби дарвозаи Рустам Ризоев зарба иҷро карда шавад ва дар ин вазъият дарвозабони таҷрибадор натавонист ки зарбаро баргардонад. Дар ҷамъбасти рақобат як воқеа нохушам рӯ дод миёни ду футболбозони дастаҳо. Ин капитани дастаи ҳосилоти Фархор буд ки дар қисми дуюм ба майдон пас аз тарк кардани Сафаралӣ Сайвалӣ диловар яъне ин футболбоз бо Артур Шабрин бозингаре ки аз бошгоҳи Куктош ба Равшани Кулоб гузариш кард як низои ба миён омад ки дар натиҷа ба Артур Шабрин корти сурхам нишонда шуд ва дар қисмати ҷамъбастии рақобат бошад пеналти ҷониби дарвозаи Равшани Кулоб таъин карда мешавад. Ба назди туп футболбоз зери шумораи 20 дастаи ҳосилот меояд Далер Умаров ва зарбаи уро дарвозабон Рустам Ризоев тавонист ки баргардонад ва ҳамин тариқ нагузошти голи дуюм ба дарвозаи Равшани Кулоб ворид бигардад. Ҳамин тариқ дастаи Равшан ғалабаи навбатии худро ба қайд мегирад ҳисоби 1-4 натиҷаи охирини ин рақобат. аввал раҳмати калон ба лигаи футболи Тоҷикистон ки қадрдонӣ кардан дар мои мураббии беҳтарин توفه کردن. رحمتی کلان سپاسگزاری خود رو میگم و بعداً تیم ما خیلی که معلوم بود ما برای تیم حاصلات فلخور یا تیاری خوب دیده بودیم که ما با بچه‌ها یک نستروی خوب کرده بودیم که ما بازی با ما 3 گل در کار بود. رحمت با بچه‌ها که بازی نقص کردن و ما صاحب 3 گل شدیم. در مجموع سهمی همه دسته است که اول همه دسته بازی میکنه و امیر جان از اون چی بازی میکنه، بازی خوب میکنه و مهنتی هم بچه‌ها هم است و رحمت با امیر جان هم که یک بازی خوب میشون میتیه با پرتافتای خود بچه‌ها را کمک میکند و گل میزنند. رحمت با امیر جان و با همه بازیگرای دسته روشن رحمتی خود را میگویم. بچه‌های ما خیلی بازی نقص بازی تیاری خوب دیده بودن. راستیگه من در هیجانم که خیلی بازی را ما 4 گل خوردیم. خیلی دسته روشن دسته پرقوت با همه معلومه دسته خوبه بچه‌های با تجربه بازیگرای با تجربه ما رو افتاده نیستیم. در دسته ما یک چند بازیگر رو تغییر شدگی راستیگه وقت کم بود که ما بازی سنجشی بگذارونیم و وعده میدیم که در آینده انشالله بازی خوب و نتیجه نظر است به دست میاریم. اسقط عینی هول یکی از تعقیب‌کنندگان اساسی روشن کلوب به حساب می‌رود. در دور گذشته اسقط در بازی سفری خود با رقیب ازلیش روشن با حساب 3-0 مغلوب گردید. اما آن باخت موقع دسته را در جدول عوض نکرد و همون اسقط در زینه دوم قرار دارد. میمون اسقط در این دور تیم برقچی شهری حصار گردید. در دوره رقابت‌های دوری هشتم لیگ یکم مملکت دسته‌های اسقط شهری خوجند و برقچی شهری حصار با هم اندر میدان رقابت گشتند. بازی دسته‌های مذکور در شهری خوجند دایر گردید. دسته اسقط همچون دسته میزبان و یکی از دسته‌های مدعی در لیگ یکم مملکت در این دیدار محض به خاطر به دست آوردن غلبه با میدان برآمده بود و دسته برقچی همزمان که سفر کرده بود به شهر خوجند از شهر حصار با مقصد اینه که امتیاز به دست بیارد و از تخانه جدول کمی هم باشد دورتر گردد به میدان آمده بود و رقابت بسیار هم جذاب و دیدنی صورت گرفت. بازی دسته‌های مذکور با مانند رقابت‌های دیگر از جمله بازی دسته‌های حاصلات و روشن کلوب که بسیار یک بازی دیدنی شد و دسته روشن غلبه نوبتی خود را در این دور به دست آورد. یکی از بازی‌های زیباترین به حساب می‌رفت چرا که گل‌های مخصوصاً زیبا در رفت همین دیدار و ثمر رسانیده شد. حالا با هجوم‌های دسته اسقط نظر می‌اندازیم خصوصاً با اون حمله‌ای که فوتبالبازان اسقط با زدن گل دست یافتند. در این لحظه در نیمه اول مبین جان مومینوف با زدن گل دست یافت تحت شماره 40 و دسته اسقط را در رفت این رقابت پیشرفت نمود. دسته اسقط در زینه دوم جدول لیگ یکم مملکت قرار دارد و این دسته خصوصا در همین دور هم به خاطر
кӯшиш кард ки бошгоҳи Исфара натавонад ҳатто бо ба даст овардани ғалаба баъди даври ҳаштум аз ин бошгоҳ пеш гузарад. Дастаи Исфара дар ин давр Саройкамарро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. Акнун ба рӯйдодҳои қисмати дуюми рақобати дастаҳои Эсхата ва Барқчӣ назар меандозем. Дар нимаи дуюми рақобат аниқтааш дар дақиқаи 54 буд ки бозам Мубинҷон Муминов ба задани гол даст ёфт ва ӯ тавонист ҳисобро 2-0 ба фоидаи дастаи Эсхата намояд. Бошгоҳи Барқчӣ пас аз ин лаҳза як ё ду имконият дошт, хусусан баъди голи дуюми дастаи хуб Эсхата ки ба задани гол даст ёбанд. Футболбозони ин даста ҳоло махсусан таваҷҷӯҳ мекунем ба он ҳолатҳое ки футболбозони Барқчӣ фишор меоварданд дар қисмати майдони рақиб. умуман ҳамлаҳои дастаи Барқчӣ кам буданд ва қариб ки бидуни хавфу хатар барои дастаи Эсхата пушти сар мешуданд. Дар ин мавсим дастаи Барқчӣ яке аз заифтаринҳо маҳсуб мешавад ва дар зинаи 11 қарор дорад. ҳамагӣ як дастаи дигар аст аз дастаи Барқчӣ дида хуб заифтар ин бошгоҳи Шоҳмансур аст дар зинаи 12 ки то ҳол пас аз 8 даври рақобатҳо ҳамагӣ як имтиёз дорад. умуман дастаи Барқчӣ то ҳамин бозӣ 4 имтиёз ба даст оварда буд дар 7 даври рақобатҳо. ҳоло ҳуҷуми навбатии дастаи Эсхатаро мебинем ки ҳимоятгарони дастаи Барқчӣ онро бартараф карданд ва зарбаи ҷаримавии футболбозони Барқчӣ ки боз ҳам бенатиҷа ҷамъбаст гардид. акнун дар қисмати поёнии нимаи дуюм бозам футболбозони дастаи мизбон дар ҳамла қарор доранд ва қоидаи бозӣ дар дохили ҷаримагоҳ вайрон карда мешавад аз тарафи муҳофизатгари дастаи Барқчӣ ва имконият ба миён меояд барои бозигар Абдумалик Шодиев дар дақиқаи 65 ва зарбаи пеналти ӯ ҳисобро 3-0 мекунад. дар даври нӯҳум бошад акнун дастаи Эсхата бо Моҳир бозӣ хоҳад кард ва бошгоҳи Барқчӣ дар замини худ дастаи ҳосилоти Фархорро қабул менамояд. ин дидор гарчанде дар идома бозам имкониятҳои хубро барои ҳар ду даста ҳам ба миён овард, аммо дастаҳо дигар натавонистанд ба задани гол даст ёбанд ва бозӣ бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи дастаи Эсхата ба поён расид. биёед акнун ба натиҷаи дигар бозиҳои даври ҳаштум таваҷҷӯҳ мекунем. дар ҷадвали мусобиқа пешсаф ҳамону тими Равшани Кулоб буда, Эсхата ва Исфара бо 15 имтиёзӣ дар зинаҳои дуюм ва сеюм қарор доранд. дар даври сипарӣ гардида танҳо ба ду дастаи меҳмон муяссар гардид ки ғалаба кунанд ва танҳо як бозӣ бо натиҷаи мусовӣ хатм гардид. акнун биёед ба дигар омӯрҳои даври ҳаштум таваҷҷӯҳ мекунем. биёед бубинем ки дар даври нӯҳум кадом бозиҳо мову шуморо дар Лигаи Якум мунтазир ҳастанд. бозиҳои даври чоруми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи дуюм дар вилояти Хатлон ба анҷом расиданд. дар ин давр бешкенти ноҳияи Носири Хусрав дар майдони худ бо тими Чашмаи ноҳияи шаҳри Туз вохӯрӣ анҷом дод ки бозӣ бо ҳисоби 3-2 ба суди меҳмонон ба анҷом расид. дар яке аз бозиҳои марказии давр Арали ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ва Дӯстии ноҳияи Ҷайҳун бо ҳам дидор анҷом доданд. бозии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ сурат гирифта, мизбонон бо ҳисоби 2-1 ғалаба карданд.
ҳамчунин дастаи шоҳини ноҳияи муъминобод дар майдони худ тими сомони ноҳияи данғараро қабул намуд. дар натиҷа меҳмонон бо ҳисоби 1-5 мизбононро ба шикаст рӯбарӯ карданд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии фатҳ ба анҷом мерасад. Бо шумо будам Фаридуни Шарифзод. хайр то ҳафтаи дигар шоду пирӯз бошед.